ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. нафароне ки наворҳои моро тамошо мекунед 85-70% нафарон обуна нашуда канали моро тамошо мекунед. ҳатман хоҳишмандем ки дар канал обуна шавед, баъдан то охири видеоро тамошо кунед ва дар номерҳои поёнида муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстони азиз. айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, маҳаллаи Камоли Хуҷандӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар кӯчаи Абдулло Назири 24. роҳе ки мебинем дӯстони азиз, роҳи сеюмбаз, тарафи роҳи павароти аэропорт аст, тарафи роҳи пивзавод мешавад, аз тарафи дасти ростнима. аз ин бар бошад роҳи дом, ҳафтум, нӯҳум ваҳдат мешавад. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз аз ана ҳамин тараф роҳ дорад 250-300 метр то пеши хона. роҳе ки мебинед дӯстони азиз, мазори тоҷикон аст. аз тарафи дуюмам роҳ дорад, аз тарафи спес автоматика, чай баҳорӣ мегӯянд, тарофан аз ҳамин тарафи ресторани анорам роҳ дорад ба сӯи хона. аз ин тарафам роҳ ба сӯи хона дорад дӯстони азиз. 12 сотиқ замин, обши 4 дар хона, 110 квадрат. меравем ба сӯи хона, ҳолни хонаро аз назар мегузаронем дӯстони азиз. хоб бародарони азиз, ана ба пеши хона омадем. ростаки роҳе ки мебинем дӯстони азиз, роҳи мошинрав аз ин барам роҳ дорад. ростаки роҳи мактаб мешавад, мактаби миёна, таҳсилоти миёнаи 39. мағоза, магазин ҳама тараф дар ин тараф ҳаст. аз ин тараф ҳам роҳ дорад дӯстони азиз, роҳе ки байни кӯча. аз ин дигар роҳ ҳам дорад, барои шоҳрои Калон мебароен. аз ин тараф ҳам барои шоҳрои Калон мебароен дӯстон, аз тарафи гӯристони тоҷикон. аз ин тараф бошад аз бари серкуфи русо. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстони азиз, деволаш аз ана ҳамин ҷо сар мешавад. ростаки як дарбича дорад, метавонем ки як дарвозаи барои мошинрав аз ин бар карда тавонед дӯстони азиз. хоб медароем ба даруни хона. мебинем дӯстони азиз, як ҳоҷатхона аз тарафи дасти рост ростаки аст, як плашадка. ин пушти хона аст дӯстони азиз. хоб дар ин бар мебинем ду дар аст дӯстон, як туаш ҳамом, як то ҳамом аст, полни кафел ва дари дигараш бошад кухня аст дӯстони азиз. хона бошад хонаи пешина аст дӯстон, хонаи бобогӣ аст. хоб бебинем дӯстон, ана ҳамин бинои асосӣ, ана ҳамин бино аст. полни кирпичи пухта сохтагиан. аз ин тараф мебинем дарахтои мевадиҳанда, як плашадкаи калон, ҷои аловхона, дидонхона аз бари боло буд дӯстони азиз. хоб медароем ба даруни хона. ростак як холи калон мешавад дӯстони азиз. квадрат 110 квадрат гуфтем, 4 дар хона, 12 сотиқ. якум комната, спални. бе чизу чора фурӯхта мешавад хона. дуюм комната, як комнатаи детски аст дӯстони азиз, як комнатаи спални ба ҳисоб меравад. сеюмги комната ана ҳамин аст дӯстони азиз. чорумги комната аз тарафи дасти рост, як спални дигар. ин комната бошад, як тиреза аз тарафи
пеши ҳавлӣ як холи калон вариант. як ҳавлӣ компактни аст дӯстони азиз, 4 дар хона. дар ин ҷо як санузел дигар карда мешавад, ё ин ки як ҷои дидонхона аз тарафи пуштан мешавад. Дидонхона дарвозаи калон карда мошинравон мешавад дӯстони азиз. як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳ Мансур, маҳаллаи Камоли Хуҷандӣ, кӯчаи Абдуллои Назрӣ 24, 2/9 сотиқ замин, обши 4 дар хона, 110 квадрат. гуфтем ки мактаби таҳсилоти миёнаи умумии 39 наздики хона ягон 20-30 метр роҳ аст дӯстон то мактаба. хоб мағоза дар наздикии анамин хона ҳаст. ду роҳ дорад. аз тарафи гуфтем ки мазори тоҷикон баромада мешавад, аз мазори русорам баромада мешавад аз ин тарафаш роҳ. хоб 250-300 метр роҳ тақрибан ба шоҳроҳи калон аст дӯстони азиз. нархи ин хона 550 000 сомон. боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 250124, як номери дигар 788-48-48-4. ҳар ди ана ҳамин номерҳо ватсап дорад. метавонед тариқи ватсап нависен. маълумоти бештара ана ҳамин номерҳо соҳибмулк аст. маълумоти бештарро соҳибмулк метиҳад. оби пастаяни аст дӯстони азиз, свет камбудӣ нест, пастаяни доимо свет ҳаст. документҳои хона 100% аст дӯстони азиз. нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна мешавен, лайк мемонен ва дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама мо мерасем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.